сергей 2 сол аст замину бошандагони онро аз боло мебинад. баъди парвози аввал ба қавле ба ин дард гирифтор шуд ва 2 сол аст дил кандан наметавонад. Всех приветствую, всех с праздником! Это прекрасный вид спорта. навъи хуби варзиш аст. Ин парвоз, осмон, мардонагӣ, ин аз худ гузаштанҳост. Это преодоление себя. ин парвози сергей бахши сабқатест ки дар ҷаҳон бо номи парапланеризм маълум аст. ӯ аз ҷумлаи нафаронест ки мехоҳад ин навъи варзиш дар тоҷикистон маъмул гардад. Таджикистан будет пользоваться успехом. варзишгарон аз тамоми ҷаҳон ба фестивали мо меоянд. ин ба як маъракаи хуб табдил меёбад, мисле ки дар Туркияву Фаронса аст. Замечательное, великолепное мероприятие во Франции ежегодное проводится. ҳафтаи гузашта дар тоҷикистон анҷумани парастӯи аввалин баргузор шуд ки дӯстдорони парапланеризмро ҷамъ овард. дар мавзеи Сафедара мардуми зиёде ин маъракаро диданд. парапланеризм варзиши гаронбаҳост. барои маъмул шудани он маблағи калон дар кор аст. дӯстдорони тоҷики он мехоҳанд бо роҳи баргузор кардани чунин анҷуманҳо диққати пулдорҳоро ба он ҷалб созанд. Может быть, найдутся спонсоры, может быть, найдутся... шояд пулдоре пайдо мешаваду соҳиби баъзе аз васоили омӯзишӣ мешавем. На несколько учебных куполов, на несколько тандемов. Таджикско-казахский экипаж. элмираи қазоқистонӣ бо дӯсти тоҷикистонии худ дақиқаҳои зиёд дар осмон бо ҳам буданд. бо таассуроти хуше ба замин фаромаданд. парвози ду каса имкон медиҳад аз дидори манзараҳои хуб лаззат бубарӣ. кӯҳҳои сар ба фалак кашидаи тоҷикистонро бубинӣ. евгенийро метавон асосгузори ин навъи варзиш дар тоҷикистон ҳисоб кард. аз соли 1993 шуғлаш ин аст. дар ин парвоз идоракунӣ бар дӯши ӯ буд ва масъулияташ ҳам аз элмира бештар. қадами аввал ба сатҳи рушд гузошта шуд. умед мекунам дар оянда дар фестивали мо на 6 варзишгар, балки на камтар аз 60 нафар иштирок хоҳанд кард. 60, хотя бы минимум 60.